барномаи чашмаи умед бо Саидмурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифилм. ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, рӯзатон бахайр бошад. ман ба шумо суҳбат дорам аз Анталия, шаҳри Турсия Анталия. ман имрӯз баромадам ҳаст дар ҳамин Анталия баъд аз ним соат, баъд аз як соат дарсам сар мешавад. аз тамоми шаҳрҳои Россия, Қазоқстон, дигар давлатҳо одамҳо омадагиянд. форуми пресперити ба ман инҷа баромадам аст. ҳамватанони азизу гиромӣ, мехоҳам ки дар ин суҳбата мо гап занам дар бораи чӣ хел ҳамкорӣ карданам. яке аз чизи асосие ки бояд ки халқи мо ёд гирад, ба якдигар ҳамкорӣ карданам. ин хеле камбудии зиёд аст ки мардуми мо ба якдигар ҳамкорӣ кардан натониста истодааст. вақте ки шумо капиталатон камтар аст, сармоятон камтар ҳаст, вақте ки шумо возможностое ки камтар доред, имкониятотон камтар бошад, дар ҳақиқат бояд ки ҳамкория ёд гиред, муносибатро ёд гиред. вақте ки шумо ҳамкория ёд гирифтед, бақувваттар шудед, баъд майлаш ҷудо шуда кор кунед ҳам мешавад. бадбахтӣ дар чи аст? дар он аст ки дар ҳамин давлати мо, дар халқи мо одамоне ки бо ҳамкорӣ карда муваффақ шудагӣ ҳастанд массава, тоёст бисёран, каман. барои ҳамин қадар фақат бисёртар намунаҳои хуб камтар, намунаҳои ганда бисёртар. ин чӣ гуфта гапам? мисол ҳамкорӣ карда ҷудо шудагӣ, дута хештабор ҳамкорӣ карда ҷудо шудагӣ, дута ҳамсинф ҳамкорӣ карда ҷудо шудагӣ, ё ки дусета ёр рафиқ ҳамкорӣ карда ҷудо шудагӣ. агар ки насамем деле шумо якҷоя кор кардана ёд гиред, хеле пеш меред. ман шумо ба 3 та 4 та 5 та чизи асосиша мефаҳмонам. ҳамкорӣ кардан қинай, ҳамкорӣ кардан мушкилай, не ки выгодна барои шумо. дар ҳақиқат выгодна. чӣ ба? чанд та плюсаш аст, чанд та хубиш аст. якум, вақте ки шумо партнёр қатӣ ҳамкорӣ мекунед, пули кам қатиам бизнес кардан метавонед. дуюм, анамо хатаратон кам мешавад, ин рискатон кам мешавад. ин беҳад плюси калонай барои бизнес ки шумо ба хатаратон кам мешавад. сеюм плюсаш да чи аст ки шумо ба возможностатон зиёд шуда рафтан мегирад, имкониятатон зиёд шуда рафтан мегирад. чорум, маҷбур мешавед ки вақте ки ҳамкор қатӣ кор кардед, аз бизнес пул нагиред. вақте ки пула шумо аз бизнес намегиред, кассаба меистаду ана давр зада мегардад, оборот хӯрда мегардад, тестатар бизнесатон боло барафта, оборотатон калон шуда мебаравад. панҷум, вақте ки шумо партнёр қатӣ кор мекунед, хоҳед нахоҳед, маҷбур мешавед ки ҳисоб-китоба дуруст кунед. ҳисоб-китобатон дуруст буданаш дар кор, учёт контролатон нағз мешавад, порядка мешавад, бизнесатон ба порядки хуб мешавад, план мешавад, стратегия мешавад, шумо ба осон мешавад бизнес кардан. барои ҳама қадар баъд баъзан административни ресурсотон пайдо мешавад. ин чӣ гуфта гап? шиносоитон, сивиасотон. шумо ба камтатар аст, дигаро ба мискун бисёртатар аст, якҷоя тестатар мешавад. агар ки шумо анализ карда буред, тамоми дунё бинед, кадом компаниое ки калонтарин шудагӣ ҳастанд дар дунё, ҳаваё мана Билл Гейтса бинед, Урон Баффета бинед, дигаро бисёре ҳаваё 20%, 30%, 10%, 12%, 50% аз ҳар хел компаниҳое ки порядка ҳасту, компаниҳое ки оянда пеш ба зиёд шуда рафта метавонад, ҳамоно ба инвеститсия мекунад. буҷо ба финансови учёту контрол бошаду буҷо ба менеҷмент нағз мондагӣ бошад, ҳамонҷ ба бизнес кардан мешавад. дигараш ба бизнес кардан наметавонед. барои ҳама қадар шумо бояд ки худатон як қарор ба биёед. 100% шумо метавонед ки хуҷаин бошед аз як компания ки 5000, 2000 даромад метиҳад, як мисол гӯем як моҳ ба, ё ки шумо метавонед ки 20% даромад гиреду 20% компанияи шумо бошаду а компания ки миллион даромад метиҳад, ё ки 50000, 100000, 200000 ё 500000 даромад метиҳад. барои ҳама қадар якумин чизе ки мехоҳам ки ман халқи мо бояд ки ёд гирад, ҳамдигар қатӣ кор кардана ёд гирифтан дар кор. барои чӣ мардуми мо ҳамдигар қатӣ кор кардан наметавонад? чӣ ба ки мо фикронаи мо дига ҳаст. мо аввал эмоtsиямо, аввал эҳсосот ба дода мешавем, баъд логика, баъд ақла мо кор мекунад. ин чӣ гуфта гап? аввал эҳсосот ба дода мешавем, аввал эҳсосоти мо пешакӣ мераду. ман гумон мекардам ки ту бояд ин хел кунӣ, ман намедонистам ки ту ин хел мешавад. мо ҳамон ягон фикре ки дорем нисбати партнёрамо, нисбати шарикамо, ҳамона мо гуфтан наметавонем. мо ҳавая дар он ба ҷамъ кардан мегирем, ҷамъ мекунем то як муддате ки ҳамин уже тамоман қин шуда мебаравад, ба зӯрамо намерасад. то як муддате ки баъд дига тамоман қин шуда мебараваду, баъд ҳамаи ҳамин аламою ғамома претензия карда, ғурбат карда, баъд мо фаҳмондана сар мекунем.
партнер мо ба ё шарика мо ба. Барое ки шумо ин кора накунед, барои ҳамон чӣ кор кардан дар кор? Доимо ҳар як якдигар нофаҳмӣ ки шуд, доимо ки ҳар як чизе ки шумо ба маъқул нест, просто ҳавая шишта болои коғаз оварда суҳбат карда як варианти дурусташа интихоб карданатон дар кор. Ҳамин кора фақат партнер қатӣ кардан дар кор. Шумо бояд ки ҳамин маслиҳата партнер қатӣ кунед. Занатон қатӣ не, додаратон қатӣ не, хешатон қатӣ не. Вақте ки шумо партнер қатӣ кор мекунед, ин ранги дутта ҳамин гӯем дутта калисои як ароба барин. Ҳар душ бояд ки як хел чарх занад, якташ майда, якташ калон, якташ пеш, якташ ду дар намешавад. Ҳар душ бояд як хел чарх занад. Барои ҳамон шумо ҳамин мушкилию, камбудию, пешрафтию, бурдборию, ҳама чиза бояд ки ҳамон шарикатон қатӣ ҳамсӯҳбат кунед. Шарикатон қатӣ шаффоф кор кардана ёд гиред. Аз шарикатон бояд шумо рӯст накунед. Вақте ки ҳамин инсон шарикаш қатӣ шаффоф кор кардана ёд гирефт, худованд барака метиҳад кораш ба. Ҳамин хел ҳадис ҳам ҳаст ба фикрам ки ман хундагӣ будам гуҷоба. Ҳамин хел ҳадис ҳам ҳаст ки вақте ки се кас кор мекунад, мисол се кас, як кас ақида дорад, идея хуб дорад, идея пешниҳод мекунад, не ки дуюм кор кардан мехоҳаду не ки нафаҳмид. То есть инам дуюма мехоҳад ки кор кунад, пул кор кунад, даромад гирад, не ки нафаҳмид то ахир ҳамин ақидая. Сеюмаша мехоҳад кор кунад, не ки шубҳа дорад. ҳамон ҳадис ба гуфтагӣ буд ки агар ки ҳамин се кас аз сабаби ки инҳо якдигаш нафаҳмид ки ин ақида пешниҳод кард, ин мехоҳад не ки нафаҳмид пурра, мана ин бошад сеюма шубҳа дорад. байни ино ба парвардигор гуфтагӣ ки ман меравам, шайтон омада ино ба раздор месозад дар байни ин чизҳо. Накун. Пайғамбар мо чӣ гуфтагӣ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки агар ки се кас ҳамкорӣ карданӣ бошад, як кас ақида дошта бошад, идеяи хуб пешниҳод кунад, бояд ки ҳаракат кунад ки дуюм ба фаҳмондан тавонад, ки дуюм фаҳмад, ба пуррагӣ фаҳмад, ки дар ояндаи ҳамон кори кардагистогаша бинад ки кадом аз нуқтаи А нуқтаи Б ба кай ба мерасаду чӣ хел мерасад, конечный результат чӣ хел мешавад. То есть ахиро оқибат кора охираш ҳисоб ку, аввалаш не, натиҷа ҳисоб. Сеюм бояд ки ин одаме ки ақида пешниҳод мекунад, ҳамин хел дуруст фаҳмондан тавонад ки сеюм тамоман шубҳа накарда бовариш пайдо шад. Вақте ки ҳар сети ин як хел бовариш пайдо шуд, дар сари ино фикри хато гум мешад. Вақте ки дар сари ино фикри хато гум шуду, фақат фикри боварӣ пайдо шуд, баъд худованд баракаша метиҳад, кори ино ба пеш рафтан метавонад, корошон бурд мекунад. Худованд гуфта ки ман чорум шуда ино ба роҳбарӣ карда шароит месозам. Нигоҳ кунед, мо ҳамон вақте ки мегӯем барака ё чӣ мегӯем, ҳамин чиза бояд ки одам нағз фаҳмад. Ман чӣ хулоса ба омадам? Ман хулоса ба омадам ки вақте ки шумо мисол бизнес мекунед, бисёр одамо худаша пеши кораша баста мекунад. Чӣ хел? Мегӯд ки коррупсия ҳай, мегӯд намемонанад кардан, конкуренсия бисёр аст, барои ин чизҳо пул дар кор аст, уже вақташ гузашт, пештартар сар кардан дар кор буд. Ман акун калон сол шудам, агар ки ман касал намебудам, агар ки ман қарздор намешудам, агар ки ман пештартар сар мекардам, агар ки ман ба як одам мебуд ки дастгирӣ кунад, як одам мебуд ки ман ба ёд тиҳад, ҳамин гапҳо пеши кори шумо баста мекунад. ин чӣ гуфта? Фикронаи шумо хом мекунаду пеши кори шумо мевонад. Ин чӣ гуфта? Агар пеши кори шумо баста мекунад, чӣ ба майни сари шумо дига роҳи ҳалли кора намековад. Фақат ҳамон ба қаноатманд шуда мешинад ки хай пул нест, чо мекунем? Хай ман ба шинос нест, чо кунем? Ман ба амакам ё тағом нест ки дастгирӣ кунад, чо кунам? Акун шумо агар диққат карда буред, вақте ки шумо мегӯед ки ман парвардигор ба бовар дорам, худованд ба бовар дорам, баъд ҳамин боварии шумо, имондории шумо кай ба санҷиш мегузарад? Кай ба ҳамон боварии шумо худованд ба санҷиш мегузарад? Ана ҳамин хели моментҳо ба, ҳамин хел муддатҳое ба ки шумо мумкин ки баъзе имкониятотон нест, не ки мегӯед ки имконияти худатон ба такя намекунеду имконияти парвардигор ба такя мекунед. То есть натиҷа аз коратон намедонеду натиҷа аз баракат аз парвардигор медонед. Ана ҳамон вақт коратон ба пеш мерад. Шумо гумон мекунед ки вақте ки ман кора сар кардам ё кор мекардам, ман ба ҳама имкониятҳо буд? Не. Фақат ман як чиза медонистам. Ман чиза медонистам ки аз худованд талаб кунӣ, худованд метиҳад. Медонистам ки такя ба парвардигор кунӣ, парвардигор бараки кората метиҳад. ҳамон одаме ки дар кор аз шумо меёбад, шумо ба шинос мекунад. Ин чӣ гуфта гап? қуввати одам пулаш ба нест, қуввати одам дасташ ба нест, қуввати одам кораш ба нест, қуввати одам нияташ ба. Вақте ки шумо нията бузург кардед, шумо такя ба тавонои парвардигор кардед, баъзан чи ба ақлатон ҳозир кӯтоҳӣ мекунад. Не ки вақте ки ҳавае ба такя карда ба сараш шудед, аста мебинед ки парвардигор шумо ба ҳамон одамои дар коритона вомхӯр мекунад, шумо ба ҳамон илма метиҳад, ҳамон ҳунара метиҳад. Шумо фақат ҳавае ба бовар карда ба пеш рафтанатон дар кор. Ин гуфтагим беҳад чиз зарура ҳамватанони азиз.
ҳамзабонони азиз, ҳаммиллатони ин беҳад чиз зарур аст. барои ҳамон ман дида истодиам ки бисёр халқи мо худаш пеши кораша баста мекунад. мана худатон диққат карда бинед, даже ҳамон баъзе давлатҳое ҳаст ки беҳад коррупсия пешрафтагӣ, неки ҳамон давлатҳо ба ҳам одаме ҳаст ки тавоно аст, ҳамон давлатҳо одаме аст ки кор карда метавонад. баъзе ҷамъията бинед конкуренсия беҳад бисёр аст, рақобат беҳад бисёр аст, неки ҳамон дар даруни ҳамон рақобат ҳам конкуренсия одамое ҳаст ки компания сохта муваффақ шуда истодааст. чиба ки ва ё мефаҳмад ки такя ба худованд кардан дар кор, илма истифода бурдан дар кор, технология истифода бурдан дар кор, доимо обновид карда рафтан дар кор, то есть дигаргунӣ кардан дар кор, сохтан дар кор компания. ҳамин кора ки ёд гирифтед, коратон пеш мерад. ҳамкория ёд гиред. барое ки ҳамкорӣ кунед, коре кунед ки дар сари шумо ё ки шарикатон ё дигаро ягон майда шубҳа пайдо нашавад. вақте ки шубҳа тамоман нест шуд, дар сари одам фақат мақсад мемонад. сари шумо бам, сари шарикатон бам фақат мақсад пайдо шад. ҳаракат кунед ки тарозу баробар бошад. ягон вақт аз ҳамин пули касса яктатон зиёдтар ё камтар нагиред. ҳаракат кунед ки вақте ки шумо касса пул мегиред ё ки шарикатон мегирад, ҳамин бо розигии якдигар буданаш дар кор. ин чӣ хел буданаш дар кор? 6 чиза кунед, партнёрии шумо, ҳамкории шумо муваффақ шуда мебаравед. якум коре ки мекунед, партнёрско соглашение подписаться кунед. ин чӣ гуфтаи гап? коғази барои ҳамкорӣ. анами вақте ки анон партнёрско соглашение ҳамкория коғазашо месозед, унҷо ба 6 чӣ буданаш дар кор. 6 чӣ. якум ки чӣ қадри партнёриба медаровад. То есть кто что вложит. ки чӣ қадри партнёриба медаровад, ҳамкориба медаровад. якум чизе ки бошад. дуюм, ожидаемый результат. чӣ шумо интизоред аз ин ҳамкорӣ? охирон нуқтаи охираша нависед. охирон чӣ аз ин ҳамкорӣ шумо интизоред? ҳамон ба гӯед, интизоретона нависед, фаҳмонед. сеюм, ки ҷавобгари чӣ ҳаст? То есть кадоме аз ҳамин шарикон дар чӣ ҷавобгар ҳаст? кто за что отвечает? ин чиза беҳад шумо қайд карданатон дар кор ки шумо донед ки ин партнёр истеҳсолот ба, вай партнёр фурӯш ба, вай партнёр доставка ба, мисол отправка ва доставка ва логистика ба як чӣ ба, ҳамин чиза чётка фаҳмиданатон дар кор. агар ин чиза шумо нафаҳмед, коратон ба пеш намеравад. чорум, агар ки мушкилиҳо биёд, хатар биёд, риск. кадом партнёр кадом риска мегирад, чӣ қадар тақсим мешавад риск. панҷум, байни шумо фоида чӣ хел тақсим мешавад. кадом вақт ба шумо фоида гирифта метавонед. ҳар сари моҳ мегиред ме, ҳар сари 3 моҳ 4 моҳ як квартал ба мегиред ме, ё ҳар сари сол мегиред ме. ин чӣ буданаш дар кор. шашум, агар ки яке камбуду шаваду чӣ мисол ё ки хубам шавад ки как расстаёмся, то есть чӣ хел шумо бояд ки ҷудо шавед. ин чизҳо навистанатон дар кор. бо як чиз дигар бояд ки ҳамин коғази ҳамкории шумо бояд дохил кунедтон. агар ки ягон каси мо ба сабаби аҷал расидан, ба сабаби банкрот шудан ё ки ба ягон сабаби мушкилои зиндагӣ ҷудо шавад ё ки оилаш морад ё ки фарзандош талаб кунад як чӣ, он муддат ба чӣ кор мекунед? ҳамин мерос ки ба мегузарад, ҳамин коғази шарикӣ ба нависед. вақте ки ин чизҳои шумо аввал навистед, ин фаҳмо ки шумо ҳамина 100% пешбинӣ кардан наметавонед. баъзе муддатҳое мебурад ки шумо ин чиза пешбинӣ кардан натавонистед. не ки 70%, 80% ё 90% шумо хатаре мисол хатарое ки мебиёд байни шумо ба нофаҳмиое ки мебиёд, ҳамин нофаҳмиҳо шумо мисол роҳи наҷот меёбед, агар ки шумо ҳамин партнёрско соглашение нависед. то есть коғази ҳамкория дуруст карда навистанатон дар кор. якум бояд коре ки кунедтон. дуюм коре ки бояд кунед, шумо бояд нависед договор. обязательном порядке шумо юридический договор буданаш дар кор. ҳаракат кунед ки ҳамина нотариус ба заверит карда гиредтон. ин беҳад шумо ба ёрдам мекунад. беҳад аз $10,000 зиёдтар кадом коре ки кунед беқоғаз кор накунед. ин чиза шумо бояд фаҳмед. ҳама вақт аввал қонунӣ карда баъд кор кунед. хатоии асосие ки мардуми мо дорад, ман лафз зада бовар мекунам, ман сухандодагӣ, ман дандум метиям, ман ҳамин хеле гапои бозоре, гапои кӯчагӣ. барои ҳама қадар вақте ки як мушкил мебиёд, шумо ҳеҷ кор карда наметавонед. ягон хотиртон набурад ки агар ки шумо партнёр ба шанс додед ки шумо фреб кунад, ва шумо як рӯз фреб метиҳад. хотиратон набурад. барои ҳамон коре кунед ки як партнёр аз болои дигар партнёр
волой надошта бошад. Ин як шарик аз болои дигар шарик ягон хел бартариш набошад. Агар ки бартариш бошад, як рӯз шумо ба ҳамон имконияташа истифода карда фурсат ёфта шумо обязательно вад мекунад, шумо ба давид мекунад, шумо ба ғолибият мекунад ба сари шумо. Барои ҳамон шумо ҳаракат карданатон дар кор ки ҳамин чи пайдо нашавад ягон вақт. чорумин чизе ки шумо бубуданаш дар кор, ҳаракат кунед ки ҳар моҳ ёки ҳар сола нақшаи пешравии компания якҷоя созед. ягон чи худатон тоқаги қатти решение қабул накунед, қарор қабул накунед. даже чизҳои оддитарина, чизҳое ки мехаред барои компания, чизҳое ки мефурӯшед аз компания, чизе ки дар бораи ҳаёти компания вобастагӣ дорад, якҷоя кор кунед. ин хел шумо бояд ки дигарҳо қатти маслиҳат қатти кор кардана ёд гиред. ман дида истодам ки вақте ки шарикӣ қатти кор мекунӣ, баъзе одамо бад назарашумо бад мехалад ки шумо вақте ки отчёт мепурсед, мегӯед ки ҳисоб китоб кунем, вай назараш ба бад мехалад, чӣ мегӯяд? Ту бовар намекунӣ, ман чи ту ба фикри ту ман дуздӣ мекунам. Ман ин хел гапҳои ночизи хом мезанад. То медонед, ту ки дилат тоза бошаду ту ки дуздӣ накунӣ, турӣ бошӣ, аз чӣ хавотирӣ? шаффоф кор кун набошад. барои ҳамақадар пеши ҳамкор ба пеши шарик ба ҳисоб китоб кардан, отчёт додан, ҳар маҳа нақша нишон додан, ин беҳад зарур. нақшаи коре, нақшаи товарный отчёт, мисол нақшаи коре буданаш дар кор, товарный отчёт, то есть ҳисоб китоби маҳсулот, ҳисоб китоби пул, ин чизҳо ҳар маҳ кардан шарикҳо қатъи беҳад зарурият дорад. ин чорум чизе ки шумо бояд албатта кунедон барои ҳамкоратон пеш рафтан. панҷум анаман условияи ҳамкориятон, ин чӣ уфтаи гап, муносибататон чӣ хел мешавад. бисёр одамон мебуд ман ба мегӯяд ки маълим ман пул дорам, мехоҳам ки инвестисия кунам, ёки баъзе одам мегӯяд идея дорам, мехоҳам ки инвестисия кунам. шумо чӣ хел ҳава тақсим мекунед, ин беҳад зарурат. ман мисол гӯем, агар ки ягон одам пеши шумо бияду фақат ақидаи холӣ дорад, то есть идеяи холӣ дораду, не ки вай идея ҳозир бизнес нест, просто идея ҳаст, ақидаи холӣ. он муддат ба ин одам ба шумо аз 5% то 10% максимум додантон дар кор. 90% дига ҳамон одаме ба буданаш дар кор аст ки соҳиби пулай. чӣ ба ки хатари асосе ки ба мефурод? соҳиби пул ба мефурод. яке ин бизнес ба пеш наравад, яке ин идея амалӣ нашавад. бовар кунед ки 80-90% идеяҳое ки дар сари одамо ҳаст, вая бизнес ба табдил додан намешавад. бисёр одамон гумон мекунад ки чӣ гум активи асосии яке ба ҳамин идея бошад. не, идея холе баъзе вақт кор намекунад ва шумо аз ин идея пул гирифтан осон нест. ва пул ба табдил додан беҳад кори мушкилай. хотир набароятон, беҳад кори мушкилай. ана кун, агар ки бизнес уже бизнесе кор карда истода бошад, уже бизнесе амалӣ бошад, уже 1 сол, 2 сол, 3 сол кор карда истода, шумо мебинед ки ҳамин одаме ки шумо ба пешниҳод карда истодааст, вай уже таҷрибаи кори бақувват дорад. бо шакли дигари ҳамкорӣ, мисол гӯем, вақте ки ҳамон одаме ки шумо ба идея пешниҳод мекунад ки биё ҳамкорӣ кунем, шумо дида истодед ки одаме ки пешниҳод мекунад шумо ба вай уже бизнесе тайёр дорад, бизнесе кор карда истодааст. мисол гӯем 2 сол, 3 сол вай бизнес кор карда истодааст. барои зиёд карданаш вай ба шумо ҳамкория даъват мекунад. ман мисол гӯем, вай якта кафе дорад, мехоҳад ки 2-3 кафе кунад, ёки якта магазини либоси кӯдакона дорад, мехоҳад ки 5 магазин кунад, ёки завод дорад ба истеҳсолоти гӯшт ё истеҳсолоти сухафрукти мағзу маиз ё ягон чи, ёки истеҳсолоти об, мехоҳад ки мана мисол гӯем ҳамон заводаша зиёдтар кунад ҳаҷмаша, объёмаша. мисол пештартар агар ки дар як сутка 10 000 бутилка мебаровад, мехоҳад ки 100 000 кунад. ин муддат ба системаи кори дигартарай. ин муддат ба системаи кори чӣ хелай? вақте ки шумо пул вложит мекунед, обычно 60% ҳаққи соҳиби пул шудан дар кор, 40% ҳаққи ҳамон одаме ки ҳамин бизнеса контрол карда, управлят карда, идея ҳамон одам асту чизи ҳамон одам аст. то муддате ки ду вариант аст. агар ки ҳамон инвесторе ки шумо пул вложит карда истодааст, пулаша нагирад, ага ҳамон 60-40 кор карда рафтан гиред. не ё вақте ки вай инвестор хоҳад ки пулаша полностью пули мондагиша, мана мисол гӯем, $100,000 вай пул монд бизнеси шумо ба шумо як магазини либоси кӯдакона доштед, хостед ки дуюм магазин кушоед. вақте ки шумо дуюм магазина кушодед, шумо ба пулатон нарасид, барои пеш барафтан не ки таҷрибаи кори хуб доред, чи вай одам $100,000 вложит кард. вақте ки вай одам $100,000 вложит кард, партнёри шумо, инвестор партнёри шумо, ҳамин $100,000 ки вай вложит мекунад, дар они бизнес шумо ба магазини дуюма кушодед.
магазини якум ини худатон монд, не ки магазини дуюма кушед. Дар ҳамин магазини дуюм ин инвестор партнер қатъи шумо шарик ҳамкора карда истодааст. Ана ҳамин 60% даромада ҳамон вай ба тиед инвестор ба 40% шумо гиред аз даромад кор кардан гиред метавонед ки шумо гапзанон кунед ҳар моҳа прибила тақсим кунед ё ки ҳар фоида ё ки ҳар сари 3 маҳ 4 маҳ ба як бор ё ки ҳар сари 1 сол ба як бор тақсим кунед. ана баъд агар ки вай ҳамон инвестор партнере ки шумо мондед хоҳад ки пули асосии мондагиша гирад танаша гирад гирифта мешавад. вақте ки шумо аста танаша ага гардонда тиед баъд аз ин ду вариант доред шумо мисол ако аввал чӣ хел гапзанон кунед ҳамон хел кардан дар кор. баъд аз ин шумо метавонед ки баъд 40% вай ба 60% шумо ба то есть то танаша гирифта наша шумо 60% фоида вай ба додан мегиред. вақте ки аста вай танаша гирифту полностью буд шуд оянда ба шумо 40% вай ба тиед 60% худатон гирифтан гиред. ин хелеш ҳаст агар ки вай ҳамчун партнер шумо ба даромадагӣ бошад. баъзе вақт ҳаст ки ҳамчун инвестор мегиред шумо партнер мисол просто инвестор гирифта бошед ва то рӯзе ки тани пулаша гардонда метиед аста шумо вай ба фоида ҳамон чӣ қадри гапзанон кардагаед бояд тиед. вақте ки тамом кардед танаша шумо вай ба ягон чи қарзатон нест. ин сеюм варианти инвестор қати кор карданай. бо намудҳо бисёр аст ҳамкоре ҳаракат кунед ки ҳамин чиза системаи ҳамкория ёд гиред. баъзе одам ба пул ҳаст, баъзе одам ба технология ҳаст, баъзе одам ба ҳунар ҳаст, баъзе одам ба ҳунар мисол ҳунари маҳсулота тайёр карданай, баъзе одам ба ҳунари компания управлят карданай. ҳар якти ҳамин ба 5% 10% дода ҳамкорӣ кардан мумкин. мана мисол як кас метавонад ки шеф-повари бақувват бошад 10% вай ба тиеду вай партнер гиред ресторан ба мисол шумо пул доред мисол гӯям шумо пул доред пулатон пули нағзай $200,000 гӯям пулат мондан дар корай ҳамин 200,000 шумо мумкин ду кас 100,000 мондед значит ду кас 100,000 якта шеф-повар яфтед якта дига администратор яфтед тиед амон 10% администратор ба тиед руководитель ресторан ба 10% чунки вайм ҳунари ресторана пеш бубурдан дорад вай чанд сол умраша сарф кардагай таҷрибаи кориша 10% шеф-повар ба тиед 40% ин партнер гирад 40% ин партнер гирад. коратон мебинед ки хеле хуб шуда мебаравад якта партнерско соглашение нависед ана договор нависед ҳаме чӣ қонунӣ кунед ҳаме кор ба пеш рафтан мегирад. иншоалло кор хеле хуб шуда мебаравад. ин натиҷаи корие ки ман дида истодиам аз чандин соло 67 бизнес ман сохтагӣ ҳамин зиёда аз 40 ҳамкориҳо қатъӣ кардагӣ 29 ман ба хурду калон партнер инвестерон буд 29 ҳозирам 3 ҳаст. ҳозирам ман 3 кас қатъӣ кор карда истодем хай уже партнерои калон ино инвесторои калону партнерои калон қатъӣ кор карда истодем. ҳозирам ана бисёр бизнесҳо ман худам вложит кардагӣ ҳастам ҳамин хел соотношение ва қатъӣ кор шуда истодааст худо боша кор мешавад. барои ҳамон натиҷае ки шумо ҳамкорӣ қатъӣ мегиред шумо тоқаги қатъӣ ин кора кардан наметавонед. ин ба монанди чи як кас мумкин ки 50 кило бора бардошта метавад 20 кас мумкин ки уже 500 кило бора бардоштан тод. ман якчандта мисол ҳозир шумо ба компанияҳое ки дар тоҷикистон ҳастану муваффақ ҳастанд аз ҳисоби ҳамкорӣ мегум компания симбо абино шогирдҳои ман ҳастанд 5 кас аз роҳбарои руководитель отделои начальник отделои вошна омада хондан дар сомиёба 3 кас гадавой ба хондан 5 кас мини мастер класс ба хондан ва бисёр ҳаминҷа 4 та партнер ҳастанд 4 кас меён 6 кас ё 4 кас ё 6 кас 13 та направление кор карда студиян мумкин шумо ҳам компания симба дунетон дар тоҷикистон семечкаё звачкаё бисёр чизҳо мефурӯшад дар регар ҳастад. мана ҳамино яке аз натиҷаи хуби беҳтарии ҳамкорӣ фаҳмидед ё 4 касан аксионер ё 6 касан ё ки дигар мана компания банки эсхата яке аз банки беҳтарини тоҷикистон ки дар ҳақиқат банке ки ҳам менеҷмент правилно кор мекунад ҳам система правилно кор мекунад ҳам количество бисёртар филиал дорад дар тамоми тоҷикистон ҳаст вес региональная компания гӯямага тамоми тоҷикистон ҳаст. ин компания дарони банкҳо ба банки эсхата ҳамон бам якчандта аксионерай якчандта партнеро ҳаст
дидед вақте ки партнерро бисёртар шуду овай шуд шумо маҷбуред ки система қати кор кунед, тахмини кор карда наметонед. Просто ҳамаи шарикӣ намемонад шумо ки рӯи хотир кунед. Мо ба ҳама чизи бадбахтӣ мо рӯи хотири хеш кунем, рӯи хотири рафиқ кунем, ё рӯи хотири ҳамсинф кунем, ҳамқишлоқӣ кунем гуфта ин ба пул метиҳем, вай ба пул метиҳем, ба ҳамин банк банкрот мешавад. Ана вақте ки як чанда шарик доред, шарикотон розӣ намешавад. шумо маҷбуред ки шарм мекунед ба фоидаи худатон кор кардан, маҷбуред ки ҳамон коре кунед ки ба фоидаи компания бошад. нигоҳ кунед вақте ки шарикӣ қати кор мекунед, он чизе ки мисол гӯем ману шумо шарик, он чизе ки шумо ба фоидаовар аст мумкин ман ба зарар дорад, он чизе ки ман ба фоидаовар аст мумкин шумо ба зарар дорад. ҳамон чизе ки барои компанияи ману шумо фоида дорад, ҳам шумо ба фоидаш аст, ҳам ман ба фоидаш аст. дидед ҳама вақт қарор қабул кардан дар кор чӣ барои компания фоидаовар аст. чизе ки барои компания фоидаовар аст, ҳам ба шумо фоидаш аст, ҳам ба шарикатон фоидаш аст. барои ҳамон ин чиза шумо бояд ки нағз дарк кунед. Он бо як компания дига мисол мебиёрам, компания ки ҳозир ман ба хеле маъқул аст, компания ки пеш рафта истодааст, ин алиф сармоя, яке аз банкҳои хубе ки ҳозир ба пеш рафта истодааст. ин алиф сармоя яке аз компанияи хеле хуб, банки современный банк, замонавӣ банк ба пеш рафта алиф сармоя. Наминам шарикияй се кас сар кардаги кора. ман он рӯз вохӯрда будам роҳбари худи ба ҳам банко қати, ман ба хеле маъқул шуд, се кас сар кардаги будам, ҳозир 16 каса ваян аксионеран. хеле хуб, барои ҳамон ҳамкорӣ қати кор кардан мешавад бародаро. ҳозир манам якта мдои нав гирифтем, мдои рушди зарафшон. манам якчанд ҳисса ҳамунҷ ба ҳисса гирифтам. аминам ҳамунҷам 16 кас, мо 16 кас аксионерай. аста аста шудан мегирад, аста аста шудан мегирад. худо хоҳад. ин мақсади гапи ман чи? ҳамкорӣ ба кор кардана ёд гиред. барои ҳамкорӣ ки қати кор кардан, кибратона пас кардантон дар кор, маслиҳати дигарро гӯш кардан дар кор, хатоия қабул кардан дар кор. сарфи назар шумо кадом уровен иерархии менеҷмент ба ҷо мегиред, вай ба мисол гӯем паст ё боло бошед, вай ба ҳам ки структура бам ки шумо бояд ки нисбати ҳамкорҳои шарикотон беҳад қадру қиматшинос бошед. баъд кор ба пеш меравад, баъд худованд баракӣ коратона метиҳад. нигоҳ кунед, меҳната мо мекунем, не ки натиҷа аз худованд. ҳама вақт ҳамин чизи саратон ма дошта истед. меҳната мо мекунем, натиҷа ҳама вақт аз парвардигор. хизмата мо мекунем. ранги деҳқон замин ба мешинонад, деҳқон меҳнат мекунад, деҳқон тухми хуб бояд ки ҷудо кунад, илмаша истифода бурда, бояд ки нағз меҳнат карда, ҳамон ба диққат карда, ҳунараша истифода бурда, технология истифода бурда, сари вақт обаша тия дитак. не ки деҳқон қисми кори худаша бояд ки 100% кунад, донад кори худаш карда истодагия. баъд мондаги ин табаккалаш ба худованд, мондаги ина территория ин гум тарафи парвардигор ай. ин чӣ гуфтагам? чиба ки деҳқон як картошка ду картошка кардан наметавад. деҳқон як гандума ду гандум кардан наметавад, ё ки якта себа дарахта маҷбур кардан наметавад ки вай мева кунад. ин тарафаш территория парвардигор ай. не ки парвардигор то ману шумо ҳаққи худамон накунем, вай ҳаққаша намекунад. вай мегӯяд ки ту ҳаққата ки кардӣ, баъд ман ҳаққама мекунам. барои ҳамон меҳната ману шумо мекунем, натиҷа аз худовандай. ҳамин чиза бояд ки шумо сахт саратон қапида гиред. дар ин барнома ману шумо, дар ин барнома ман як чанда чизҳои хуба гуфта фуромадам. мехоҳам ки дар поён дар комментариҳо шумо нависед. якум, барои чӣ мардум худаша пеши кораша баста мемонад? аз сабабе ки имкониятҳои худаш ба такя мекунаду имконияти парвардигора қабул надорад. майлаш мумкин ки баъзеш намоз мехонад, баъзе одамо вай мекунад, не ки ҳамин фаҳмиш кам, ҳамин ҳисса ба. дуюм, шарикӣ кор кардан бисёртар бурд мекунед, чим токага кор кардана, агар ки ёд гиред. фоидош чандта навистам, комментария ба нависетон. сеюм, кадом вариантҳои шарикия фаҳмидед, ина нависед комментария ба ки ман бинам. чорум, меҳната мо мекунем, натиҷа аз парвардигор. чӣ фаҳмидед дар ин бобат? инам нависед комментария ба. ҳамин чизҳоро дар комментария нависед. баъд нависед ки чӣ хел ақида доред, кадом соҳаба мехоҳед ки ҳамкорӣ кунед. бо ман дасета намунаҳоям гуфтам мегирам. аста аста дар дарсҳои ояндаи вай шумо ба беҳад хуб мешавад. шумо ки ҳозир пули бисёр ки надоред, сармоя бисёр ки надоред, ҳамкорӣ қати кор кардана ёд гиретон. не ки вақте ки ҳамкорӣ қати кор кардед, бе коғаз, бе қонунӣ
пулатуна дасти он касба натиед ва бисёр ман дида истодиам комментариҳо менависитун дар бораи сетавои маркетинг гап занед дар бораи вай гап занед и так далее. Ман дар бораи ягон сетавои компания гуфтан наметавонам бачаҳо, мумкин нест. Ман фақат дар бораи худи бизнесҳо гуфта метавонам. Ман уже вибор кардаги 50 намуди бизнеса ман ҳамонҳо ба аста аста гуфта рафтан мегирам шумо ба не ки аввал мехоҳам ки шумо фаҳмиши ҳамкория ёд гиред. хуб ҳамкория ёд гиред. вақте ки шумо ҳамкория фамилия шарикӣ қати кор кана калимаи ширкат ин калимаи арабӣ буда аз шарикӣ пайдо шудаги ё ки калимаи дукон чӣ гуфта гап дукаса кун як кас савдо канаша як кас истеҳсолате динаш дар кор дукаса кун барои ҳамун худованд ду чашм додаги ду гӯш додаги ду даст додаги ҳамин чизҳо барои ҳамун ин чиза ман шумо бояд ки фаҳмем ҳамкорӣ кардан ёд гирем баракаташ зиёдтар. ҳамватанони азизу гиромӣ комментариҳо ба нависед ин чизҳоя роҳӣ кунед хиштаборатон ба рафиқотон ба канали русии мана дар омада бобинед. Ман канали руси беҳад ваёи хуб дорам барномаҳои хуб дорам ва тамошо кунедон. мехоҳам ки мағзи сари шумо пурра шавад соҳибкорҳои хуб шавед барои ояндаи ҷамъияти мо барои фарзандони мо. Садсола шавед дар хизмати шумо. бухоро шаҳри дерину нозанин қувватулислом ва паноҳи дин. بخارا شهر درین و نازنینی دست چپی من 200 متر یعنی اسماعیلی سومونی است مزار اسماعیلی سومونی زمان عرب ها اسلام را به بخارا آوردن قتیبه گفتنی از 5 тона биринҷи омода шудааст 3 метр баландӣ дорад. мардуми бухоро дар замони қутайба маҷбур гаштанд ки нисфи хонаҳои худро ба арабҳо вогузор кунанд. субахар бухоро якон бузургҳо мегӯянд ки фақат ба форсӣ иҷоза шуд. бухоро пойтахти давлати хӯросон гашт. барномаи чашмаи умед бо Саидмурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифил.